Мода навистанд, ки ҳам бозиҳо то чанд фоиза яъне ки гарантия дорад, ки пул гирифта метавонем. Ҳам бозиҳое, ки шумо дистем, ҳам бозӣ ёки ай бозӣ ёки ай бозӣ дар кашлоки Binance пул гирифтагиам. Ва ҳозир баланси ман $11.81 шидагиай ва биё ҳозир ай ҳамин кашлок мо дар картаи визаи Тоҷикистон, картаи яъне картаи Эсхата, ма дар картаи Эсхата мегузаронам, пуломона мегирем. Вақте пуломона мегузарем, дар инҷа мегузара, ҳоли доллар нест. Мо бояд ҳамёра USDT кунем. Барои ин торговияро интихоб мекунем. Ё банки Эсхатаро мекушем, мебинем кани дар баланси ма чанд қадар пул аста ҳозир. Чӣ хеле ки дидесе, баланси ма дар 54 дирҳам аста. Маҳкам мекунем Эсхатаро, бо Binance кашлокда меоем. Ва мо торговияро интихоб кардем. Болода баланси моро нишон додеса, ки ин баланси USDT коин аст. Мо дар USDT дар кораем. Поёнаш да боша, мо бояд ҳамира алиш кунем. Валютаи дига мондагиа ҳамира зер мекунем. Дар инҷа мо бояд USDT-ро интихоб кунем. USDT нависагиа ҳамира интихоб мекунем. Максимум нависагиа ҳам максимум интихоб мекунем. Чанд қадар пуле ки дар баланси мо ҳастаи ба USDT алиш мешавад худаш. Ва ина баланси мо $11.75 шида. Поён да боша нархша нишон додеса, ки як USDT 0.99 ҳам қадар пул мешавад. Ва торговата зер мекунем. Тамом подтвердита зер мекунем. Тамоми на 11 USDT дар баланси мо гузаштанд. Назад меоем, меню да меоем, бо главни да мерем, мебинем кани баланси мо дар USDT гузашта ёки нагузашта. Баланси мо USDT коин иҷа дар дастурна 0 шид, яъне пулои мо ба USDT алиш шиданд. Ва мо метавонем пуломона буфурӯшем. Тарафи дасти рост меоем, аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значока интихоб мекунем. Дар инҷа купи интихоб кардагиа ва мо купита не продата бояд интихоб кунем. Продата интихоб мекунем, барое ки мо мефурӯшем пуломона. Продата интихоб мекунем, ҷа нишон додеса банкора. Ма дар банки Эсхата дар кора, ина банки Эсхатаро интихоб мекунем. Ҷа банки Эсхата нишон додагиа, продата зер мекунем. ҷа мо банки Эсхатаро интихоб кардем ва ҳаминҷа ҳатман бинем, ки банкона дуруст интихоб кардем. Ва инҷа нишон додагиа, ки ҳамин одам онлайн кор кардеса. Тамом мо ҳамаша интихоб кардем. Разместид ордера зер мекунем. Мо разместид ордера интихоб кардем. Пула мо рӯи кардагием бояд, ки дар баланси мо 130 сомон бигузаронад. Инҷа ценаша нишон додагиа, инҷа бошад общее количество USDT қаид нишон додагиа. Ва агар бигузара ҳаминҷа платеж получен тари зард пайдо мешавад. Ба монанди ҳамин зард пайдо мешавад. Нигаҳ мекунед, аввал дар кашлоки шумо мисол дар ёки дар картаи шумо пул гузаштаг, баъд ҳамин платеж получена интихоб кунед. Агар нагузашта боша, ҳамира интихоб накунед, ки шумо дига пултона гирифта наметавонед. Ва биё ҷудат мекунем, пул дар баланси ма гузашт, бо ма видеоро давомшавад видео мекунем, шумода нишон метавон. Поён дар платеж получен зард пайдо шид, мо дар ята сообщение ҳамин одаме, ки мо дар пула рӯи кардагием, мо дар сообщение нависаг. Биё аввал проверка мекунем. Карта Эсхата мебинем, кани пул дар баланси ма гузашта ёки не. Ай кашлок май камтараси меоем, ҷа картаи визаам ҳастаи дар инҷа. Чӣ хеле ки десе баланси ма да 130 сомону 98 дирҳам шида. Айна баланси ма 130 сомону 98 дирҳам шид. Пул дар баланси мо гузашта. Биё Binance кашлока мекушем ва менависем, ки ҳо пул дар баланси мо гузашта. Аҷа платеж получен ҳамия зер мекунем. Гуфтагиа, ки ви получите платеж на свой счёт. Аҷа я не получил а платеж от покупателя. Агар ҳамира зер кунем, пулша гирифта наметавонад. Агар нагирифта боше, не ки гирифта боше, шумо поёнгиша я проверил и подтверждаю, что оплатил на сумму ҳамин қадар пул 130 сомон, получатель манучер. Ва поёнгишама зер мекунам. Ва подтвердита зер мекунем. Иҷа мо бояд, ки антификатсияро мега бигузарем, верификатсия с помощью приложения антификатсия. Айҷа биё Play Market да медуроем. Агар шумо ҳамон приложениеро надошта бошед, ҳамонро метавонед ай Play Market установка кунед. Айҷа обновид пурсидеса, обновидш мекунем. Обновид буд шидак, открыто зер мекунем ва онҷа код пайдо мешавад. Ҳамон рақами кодтона ай ҳаминҷа копировать мекунед, Binance ставид мекунед. Антификатсияро ки копировать кардем, инҷа ставидш мекунем. Ставидш мекунем, отправита зер мекунем, тамом ҳуй мешавад. Антификатсияро гузаштам, аҷа успешно продано як $11.71. Проверьте кошелек нависондагиа. Ҳамин пул дар баланси мо мегузара ва ҳамин шумо метавонед пулотона бигиред. Агар шумо ягон савол дошта бошед, дар комментария бинависед, ҳатман ман дар саволҳои шумо ҷавоб метавонам. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.